الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. пешгуфтори муҳиме мехостам пешниҳод кунам барои ҳар як бародари хоҳари азиз ки ибтидо мекунад ба омухтани луғати арабӣ. ва ин пешгуфтор ибора аз зикри се қоида ҳастад. ҳамин се қоидаро агар донишҷӯ дар марҳилаи забон омузиш агар чанг бизана, иншоаллох ки муваффақ мешавад. бештари хатогии донишҷӯ дар марҳилаи талаби илм ҳамие ки қоида надорад. яъне ягон қоида нест. худсарона вақти сар мекуна, мебине ки ай пешаш ягон монеъа мушкило пайдо мешавад дар вақти омӯхтани забон, дарҳол бас мекуна, дарҳол ақиб мезана. барое ки ай аввал хича омода накард, ай аввал хича тайёр накард. хуб, изи се қоида кадом қоида ҳастад? қоидаи аввал, нияти мустаҳкам. бародари хоҳари азиз, худ да назар кун, да оина хита назар кун, хита савол кун, барои чи ту забони арабия меомӯзӣ? мақсад аз омӯхтани ту чие? билҳавасӣ дар инҷа кифоя намекунад. шахсое мегӯянд хай ҳама донист, ман бояд бидонам. як дӯстум гуфта биё биомӯзем, ман хостум ҳамхе бихонам. хай донистанаш хубай. ин ният нестай, ин ният нестай, ин билҳавасие. мо дар шахсе дар коре ки нияташ мустаҳкам боша. кадом инсон муваффақ меша дар омӯхтани забон? ҳамун шахсе ки нияташ нияти мустаҳкама, мисли муҳрай дар дилаш. ҳар вақте ки танбал шид, танбалиша ӯ ният дур мекуна. ҳар вақте ки нофаҳм шид, ура нияташ ором намемонад ки ҳамун масъала мо бояд бифаҳмам, ҳамун масъала мо бояд айхид кунам. ура ҳаракат метиҳад ҳамун нияташ. нияти порсо ва ният бешак шубҳа ду қисм мешавад. нияти дунявӣ ва нияти ухравӣ. нияти ухравӣ шахсоне ки мақсадшон ҳамина ай омӯхтани забони арабӣ ки қуръона бифаҳманд, сунната бифаҳманд, каломи уламоро бифаҳманд, каломи саҳобаро табиина бифаҳманд. ба хотире ки ҳар чизе ки ҳаст алоқаманд ба дин, дар дини ислом ба луғати арабия, қуръони маҷид ба луғати арабия, суннати мутаҳҳар ба забони арабия, гуфтаи саҳоба, гуфтаи тобиин, гуфтаи олимо, ҳамаш ба луғати арабия. дар ки ҷое ки ту набошӣ, луғати арабӣ тура кӯмак мекунад, ёрдам метавад. дар масъалаи фани фиқҳ омадӣ, дар фиқҳ тура кӯмак мекунад. дар тафсир омадӣ, дар тафсир кӯмакат мекунад. дар ақида омадӣ, дар ақида кӯмакат мекунад. ҳар ҷое ки назар накунӣ, китобҳо ҳамаш ба луғати арабиянд. яъне китобҳои чи динӣ, китобҳои динӣ ҳамаш ба луғати арабиянд. ва ин қуллаи баландтарини ниятай. модоме ки ниятат расидани ризогии аллоҳ, ризогии расул, бояд нията дар дилат мустаҳкам кунӣ. муҳр мисли муҳр боша ки ҳеҷ вақт тура намона ақиб занӣ, намона тура танбалӣ кардан. ва ин марҳилаи муҳимтарини донишҷӯе ки бояд дар дилаш ҳамира сахт мустаҳкам бидорад. ва албатта дуюм марҳила ният, нияти дунявӣ. шахсое ки фақат аз омӯхтани мисол луғати арабӣ, мисол дунё мехоҳанд. мехоҳанд ки ягон араб қадишинос шаванд, масалан ки тиҷорат кунанд қадиш. дар ин гунаҳгор намешавад. ишам гунаҳгор намешавад. не ки ин ният бигӯем марҳилаш марҳилаи дунявӣ фақат. дар охират савобам ки нагира, не ки гунаҳгор намешавад. дар ин ҳолат гунаҳгор намешавад. маҳрум кие? номуваффақ ки ҳастай? касе ки на барои динаш, на барои дунёш кӯшиш намекунад. аммо шахсе ки барои дунёш лоақал кӯшиш мекунад, ӯ бурдборӣ мекунад. ва агарчи бурдбории фақат дунявӣ боша. насиҳати ман ҳамин аст ки инсон ният кунад тақарруб ба сӯи аллоҳа, рафтаву дунёам ки расидаш, иншоаллоh ай ду чиз маҳрум намеша. яъне муваффақ меша ба ду чиз. ҳам барои ҳам савоби охирата мегирад, ҳам ай кори дунёша муваффақ мешавад. ин насиҳати ман. барои қайми ду кас муваффақ ҳастанд. ва муваффақтарин шахс кие? касе ки барои аллоҳу расул омӯзиши забони арабиро чанг задагия ба хотири ҳамин мақсад. аллоҳ баракатон тия. барои қа нияти мустаҳкам муҳим аст. кифоя нестай ки инсон билҳавас боша. 99% касоне ки билҳавасанд чикор мекунанд? дарсҳошон тарк мекунанд барое ки ният надоранд. қоидаи дуюм, мудовамат. бардавом хондани дарсҳо ва агар чи кам боша. расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва саллам савол карданд, кадом амал маҳбубтар ба сӯи аллоҳ? кадом амал аллоҳ бештар дӯст медорад? расулуллоҳ дар ҷавоб гуфтанд ки адвамуҳа ва ин қалла. ҳамон амалҳое ки бардавом анҷом дода мешавад ва агар чи кам боша, ва агар чи кӯчак боша. инсон ҳар рӯз 10 дақиқаи дарс мегирад. не ки ҳар рӯз мегирад. ӯ беҳтар ай шахсе ки як моҳ дарс мегирад 2 соативу 3 соатӣ. зеҳни одам маҳдуд ай бародаро. зеҳни одам баҳр нестай. зеҳни одам ҳудуд дорад. ва ҳарчанд кам мегирад, ҳамқадар ба баракат ай. чи ба барое ки маълумоти кама ки ту гирифтӣ, ту аз худ мекунӣ. 10 дақиқа гирифтӣ, ту
90%، 95% ҳамон маълумотро ту ай худ мекунӣ дар муддати 10 дақиқа. лекин вақте ки 2 соат мегирӣ, 3 соат дарс мегирӣ, ай ҳамон 3 соати дарс гирифтагид мумкин 5 дақиқаша ай худ кардагӣ бошӣ. маълумоте ки дар 5 дақиқа мумкин ай худ накунӣ, ба хотире ки зеҳн монда мешавад, дили одам дилгир мешавад, тамом дига наметавона гирифта. барои он маълумот чизи безебай. инсон бояд мудовамат кунад ва агарчи кам боша. ин қоидаи муҳимтарини марҳилаи талаби илм. донишҷӯ бояд кам бигирад, не ки бордавом боша. сеюм, амалӣ кардан. ба забони ибораи дига бигирем, практика кардан. сеюм қоидаи муҳим. бисёриҳо фақат назария илмшон. назарӣ китобо мегзара, дуюм китобо мегзара, сеюм китобо мегзара, ҳамаш назария. аммо дар амалӣ ягон саҳмия намегзора. ин хатои бузургтарин аст. 2 калима ба забони араби ёд гирифтӣ, амалиш кун. гап зан, ай хатогӣ шарм накун. шарм накай касое ки тара истеҳзо мекунанд. албатта ҳамин зеҳнияти безеб дорем. бигем амалӣ вақте ки луғата мисол такрор мекуна, дар амалӣ мисол кӯшиш мекуна, гап зана ба ҳамон луғат, хатоҳо мекуна, ибораҳошро хато мекуна, дар ҳол истеҳзош мекунанд, дар ҳол масхараву тамасхурш мекунанд. албатта як зеҳнияти пасти бигем хумон аста ки Аллоҳ ҳидоят куна ва химона дар ҳол истеҳзо мекунанд. мо бояд аҳамият натиҳем. мо бандаи фикри дигаро бояд набошем. мо бандаи Аллоҳ бояд бошем. гап зане, шарм накунӣ ай гап задан. татбиқ кунӣ, амалӣ кунӣ, барое ки амалӣ асостарин марҳилаи талаби илм аст. вақте шумо ӯро амалӣ накардӣ, ӯ ҳамхи назарӣ мемона. мисли низоми таълимии мактаби миёнаи хумон. ман хумон ай марҳилаи мактаби миёна гузаштагиам. бадтарин таълим дар ҳамин чи ай низоми таълимиша ма гуфтам. бадтарин низоми таълимӣ дар ҳамин мактаби миёна аст. дар болои як донишҷӯ 10 та фана мемонанд, 15 та фана мемонанд. аймон фане ки дар ҳаёти ӯ ягон зара фоидаш намекунад. бо талаб мекунад ки ҳамашда бояд 5 бигира. айгиҷо инсоне ки 10 фана мегира, дар ҳамаи ӯ бояд 5 боша. барои он қад мебинӣ ҳама бесавод аст. барое ки низоми таълимӣ бекора аст, фоидаовар нест. ҳамаш чи назария аст, назарии хом аст. барои он алохонтарини мактаби миёнаро бипурс, баъди 3 сол буд кардани мактаб ҳамон чизҳоеда ки 5 гирифта, ҳамаро такрор кӣ намедонад. чӣ ба барое ки назария хом аст ҳамаш. низоми таълимӣ бояд худша туғрӣ кунад ба талаботи донишҷӯ, на ин ки баръакс, чӣ хеле ки имрӯз астай. донишҷӯ мисол дар як фан ҳавас дорад, бояд мактаб ӯро ҳамон фанда чӣ корш кунад, ёрдамаш кунад, кӯмакш кунад. забон омӯзида ҳавас дорад, бояд забон омӯзиро фақат биташ 10 та фана натеш, 1 та фана биташ басай. ӯ дар як фан олим шавад, дар муҷтамаъ, дар худаш фоида мерасонад. дигариш дар математика боша, дигариш дар як чиз дига боша, бояд низоми мактаб кӯмакш бикунад ба талаботи донишҷӯ. алмуҳим бояд чӣ кор кунем? амалӣ кунем. назарии хом бояд набоша. бояд ҳамеша татбиқ кунем. ана ҳамон вақт муваффақ мешавем. масалан ба ёд биёре, якум бор дар сари рул шиштантона инсоне ки таълим гирифт ё ки инсоне ки таълимаш дод, чӣ гуна таълим гирифт? ягон кас омад дар сари рул тахтара монду, бурқати кашид ки не педали дига зай, неш педали муфтай, неш педали тормозай. не, инсон омад дарҳол таълима дод, амалӣ қати таълима дод, назарӣ қати не гуфт не рулай, не педалай, биҷиқ, нера мигем калита дар иҷа медузӣ, дар иҷа товуш метӣ. яъне шуморо амалӣ ёд дод. барои он шахсе ки 90 сола агар бипурсиш ки якум бор мошина чӣ хеле кардагӣ, ба ёдаш ҳастай. барое ки таълим ба амалӣ буд, ба назарии хом набуд. баъд омадан шинодан амалӣ чӣ кор кард, ҳаракат даровард ҳамон мошина. луғатам ҳамин хела. инсон барои омӯхтан бояд дарҳол амалӣ боша, дарҳол гап бизана, шарм накуна. чӣ хеле ки як фанда мисол шумо медроен, дарҳол амалӣ мекунед, практика мекунед. луғати арабирам ва ҳар луғате ки меомӯзе эҳтиёҷ дорад, талаб мекунад шумо амалира, практикара. аллоҳ баракати. ҳамин ай се қоидаи муҳиме ки ҳар як донишҷӯ дар марҳилаи худаш бояд бигзора. нияти мустаҳкам, мудовамати дарсҳо ва агарчи кам боша, ва сеюм амалӣ кардани маълумот. аллоҳ муваффақтон кунад. ва саллаллоҳу ዐала хайри халқи набийина Муҳаммадин ва ала алиҳи ва саҳби аҷмаин. вассаламу алайкум.